Audio Jungle. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи топро пешкаши шумо мекунем. мавзӯи барномаи имрӯзаи мо топ 10 намудҳои варзиши аҷоиб. дар ҷойи даҳум сур карда доштани панир. ин варзиш дар бритонияи кабир мегузарад. пеш аз мусобиқа теппаи интихоб мешавад. ҳар касе хоҳиши иштирок дорад ба ҳамон теппа мебарояд. баъдан довар панири даврашаклро аз баландӣ сар медиҳад. ғолиб ҳамон нафаре мегардад ки якум панирро медорад. дар ҷойи нуҳум ки бисёртар дар ҳамоме ки 110 дараҷа гарм шудааст мешинад ва бе ёрии касе охирон аз он берун меояд ғолиб мегардад. дар ҷойи ҳаштум шатбокс. ин намуди варзиш аз 11 раунд иборат аст. варзишгарон 6 раунд шахматбозӣ мекунанду 5 раунди дигар муштзанӣ. дар ҷойи ҳафтум ҷаҳидан ба дарозӣ бо асп, яъне варзишгар бо аспаш бояд то чанд ба дарозӣ биҷаҳад. хотиррасон мекунем ки варзиши мазкур соли 1990 ба бозиҳои олимпӣ ворид шудааст. дар ҷойи шашум шутурҷанг ҷойгир аст. ин намуди варзиш дар Турсия баргузор мегардад. шутури ғолиб меояд ки шутури дигарро якум ғалтонда ба болои он мебарояд. дар ҷойи панҷум поло бо филҳо ҷойгир аст. яъне ин намуди варзиш дар давлатҳое машҳур аст ки дар он ҷо филҳо мавҷуданд. дар ҷойи чорум бизон трек шоу ё формулаи 1 бо тракторҳо. албатта ин ҷо суръати баланд нест, аммо хело ҳам ҷолибу тамошобоб аст. дар ҷойи сеюми барномаи имрӯзаи мо пойга байни кирмакҳои боронӣ, яъне улиткаҳо. мақсад амин аст ки кадом кирмак аввалин шуда 15 сантиметрро тай мекунад ғолиб мебарояд. сазовори ҷойи дуюм ин як намуди варзиши хело ҳам ғайриоддие мебошад ки ҳанӯз солҳои 70 ихтироъ шудааст. ралли дар рӯи алафдаравҳо ба истилоҳ газонокосилкаҳо мебошад. ин намуди варзиши ғайриоддӣ дар сатҳи умумии ҷаҳонӣ намегузарад. сазовори ҷойи аввал дар барномаи имрӯзаи мо насиби бозии харёк дар шим гашт. агар зиндагии тинҷу осуда ба дилатон зада бошад, метавонед ин намуди ҷонварро ба шиматон андозед. фаромӯш намекунем ки ин намуди ҷонвар мегазаду мехарошад. ғолиб он нафаре мегардад ки зиёдтар тоқат мекунад. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед ва дар комментарияҳо барномаи навбатиро дар кадом мавзӯъ дидан мехоҳед нависед. Audio Jungle.